ҳамдиёрон азиз, нишон медиҳам ба шумо як обчакориямро. Инҷа кабачок буд, хушк шуд, лекин помидор, болгарӣ ва дигар чиҳо ҳаст. ҳозир мебинем ки ин помидор ҳаст ё нест. помидор дидам. Ин помидор бо вай будааст. помидори Файзобод будааст. гулоби аст ку. бинед. ана ҳамин якчанд помидор дар хонаи ман худаш баромадагӣ буд. мо аз замин кандем овардем. ина бинед, помидори гулоби будааст. не дидам. ина сурхаш. ина пухтагиаш. ҳамдиёрон азиз, ин бо оби қатрагӣ мебошад. ана акун. так ба так помидор аст дар дохили замин. буроварда намешавад вая. так ба так помидор шудааст. акнун ки салқин шуд, нашъунамояш дучанду сечанд мешавад. ина бинед. гӯед ки ман метонистам, ина бинед. гӯед ки ман метонистам парвариш карда. салқин ки шуд, боз ду-се маротиба нағзтар мешавад. ин пур аст тагаш. ина бинед. бинеда. зур будааст. ин занҷабилам ҳаст дар дарунаш. ана ҳамдиёрон азиз, вай кадуча не, вай кабачок, вай аллакай пир шудагӣ, вай дигар худам намешавад. пир шудагӣ. донаша гирифтан дар кор. онҷам пур аст. помидор аст. Акаҷон якта помидора бардоре дар ҳамҷо кани ягонта бастагӣ аст ё не? Кани бардоре. Ана пухтагиша бинед. пури помидор аст. мо аз ин помидорро ҳар рӯз чинда инҷа биёед бардоре. хона мебарем. ана меҳнаткаши асосии акай Аслиддин мебошад. акай Аслиддин ҳозиҳо онҷа истодагӣ. помидорро бинед чӣ хеле хушрӯе. мана меҳнат ки мекунед, ҳамаи чӣ хонаатон пур мешавад. дастархонатон пур мешавад. мана болгариҳо. дидед? ин дар як замини беоб, чӯли малик. ана хел оби қатрагӣ камкам мехарему, обдор мекунем. ҳамдиёрон азиз, дар паноҳи худо бошед. меҳнат роҳат аст. ранҷ оқибаташ ганҷ аст. бачаҳо, муғамбирӣ накунед. ҳамин корро кунеду обод шавед, хонаҳоятонро обод кунед. дар паноҳи худо бошед.